Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам, ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаамонро аз ана ҳамин гуна гулҳои зебои агаротамон оғоз менамоем. Дар влоги имрӯза якҷоя қурутоб омода мекунем ҳамроҳи келинакам ва барои шумо низ аз аввал то ба охир навор мекунем. Ты наоборот не любишь повернуться. Бонувони азиз, инҷо бошад шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. Ширкате, ки дар ҳақиқат дорои маҳсулотҳои босифат аст. Дар ширкати Атомӣ шумо метавонед ҳам кор кунед, номнавис шавед ва ҳам маҳсулотҳои босифатро барои саломатии худатон фоидаоварро ба даст оред. Дар ин ширкат аз ҳама муҳимаш баллҳои шахсиятон намесӯзад, аз званиятон намеғалтед, чӣ хеле ки мегӯянд. Харидҳои шумо пештар дар 6 моҳ як маротиба буд, айни замон бошад дар як сол як маротиба шумо кабинетатонро фаъол мекунед. Ва ба миён суол меояд, ки пас чӣ гуна мо ба маош мебароем? Шумо бо муаррифӣ кардани маҳсулоти ширкати Атомӣ ба маош мебароед. Ба ҳамин хотир, агар кор карданӣ бошед, ба рақамҳои рӯи экран нависед. Дар рӯи экран рақамҳои ватсапи ман аст, духтаро, метавонед нависед, занг занед, маълумоти кофӣ медиҳам. Сафар кардам ба роҳи дур, азизон, ба шаҳри дигару мулки ғарибон. Сафар кардам ба роҳи дур, азизон, ба шаҳри дигару мулки ғарибон. Дили тангам дар ин олам нағунҷад, шудам пазмони рӯят модари ҷон. Дили тангам дар ин олам нағунҷад, шудам пазмони рӯят модари ҷон. Шудам пазмони рӯят модари ҷон. Соҷида фатир тайёр кард. Ман бошад маска об мекунам ҳозир. Маскаи хонагӣ барои қурутоб ва барои каша истифода мебарем. Когда был ризик, мы пошли в квартиру колонку, это записали квартиру, мы пошли за колонкой, чтобы песни слушать, и потом там квартира захлопнулась, и так вот и все было. Да, Харик? Что? Что ты говоришь, Настя? Это надо было курочку пожать. Настя, помнишь, и тогда это, там какой-то чел закрывает квартиру, и все выбежали, как и Ризик, тот самый Ризик, он упал. Инҷо қурутоби мо омода шуд. Ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ, агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. Инҷа прогулка омадем, қати фарзандо, қати келинакам, ҳама каса. Кто? А я сейчас к нему сяду. Сейчас, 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 садитесь, я покачаю. Ой, спортсмены. Мам! А. Мам, 20 килограмм. 20. Ногами нельзя, руками. Можно. Давай, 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 давай. Вот это давайте. Малика, смотри сюда, Маликуша. Сюда смотри, Малика. Дочь, доча, доча, смотри. Малика. Духтаро, инҷо помидори малосольный тайёр мекунем. Барои мо помидори ана михел кабут лозим аст. Ман инои шуштам, қати Соҷида, қати Настинка, ҳама каса ҳозир тайёр мекунем. Ва дар дохили ҳамин аз майонез мондагӣ, аз сметана мондагӣ 3 литра, 5 литра дар дохили анаминҳо тайёр мекунем. Инҷа бошад, ин помидора намерасем, ин барои сурх шуданаш мондам ҳаминҷава. Инҷа так болгари, болгари агар ота кандем, ин камтарак бодринг, райҳон, зонтики укроп, пиёзи кабуд, петрушка, да? Аҳа, петрушка ҳамаша ҳозир тайёр мекунем, духтаро. Ва тасмим гирифтам, ки барои шумо навор мекунам рецепти омода карданама. Барои ин ба мо об лозим аст, духтаро. Инҷо 5 литров, да, Настя? Ина 6 кастрюли 6 литра ва 5 литр ҳозир об рехтем. Акнун 1 литр об ба, духтаро, 2 қошуқ намак, 1 қошуқ шакар. Уксус ягон чӣ илова намекунам. Баъд, духтаро, переци горошек ва лавровый лист ҳатман илова мекунем. Чӣ хеле ки гуфтам, пиёзи кабуд, ами хел кабутиҳо. Дохили ҳамин сатилчава, духтаро, ҳозир перец, бодринг 2 дона, А остро не будет вам? Ну, нормально. Помидорои калона тақсим мекунем. Як дона зонтики укроп. Духтаро, инҷа бошад баргҳои смородина кати, баргҳои вишня. Барои чи барги вишня? Барои он ки без ҳамин бе уксус ҳам вишняи баргоша илова кунед мешавад. Уксус намедозеду баргҳои вишня кати баргҳои смородина медозед, беҳад ҳамин маззаи нағз метиҳад. Закроете потом? Закроем. Сейчас. Они плохо закрываются. Сейчас мы со скотчем. Хорошо. Что ты делаешь? Один. Вот он. Ну, поближе сними. Кушать хотите? Нормально? Угу. Видел меня, и он сможет вернуть меня в жизнь, так же, как он вернул третью. Бонни? Значит, мне не показалось. Действительно ты? Да, но я Духтаро оба рехтем. Акнун Михаил крышкаша мепӯшем. Як сутка дар ҳарорати хонагӣ меистад, баъдан ҷои хунук ба мемонем. Баъзан погреб ба мешавад мондан, подвал ба мондан мешавад. Ман холодильник ба мемонам. Ана Михаил холодильник ба мемонам, меистад, уже 2 рӯз 3 рӯз пас тайёр мешавад.